أنت في الوجدان حي، أنت للعينين دي، أنت عند الحب دي. ассалому алайкум дӯстони азизи ма, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азиз, барои шумо ба хоҳиши подписчикмай тарзи тайёр намудани пирожни персикай, беҳад пирожни болаззатай ва пирожни бобаракат мешавад. бо рецепти осон, кам расход барои шумо пешниҳод кардагиам. то охир навор ҳамроҳи мо бошен, лайка фаромӯш накунен. кадоме ки чӣ фикра ақида дорад дар комментария нависен. дӯстони азиз, ба мо лозимай 120 грамм маргарин, 3 дона тухм, 1 пачка разрыхлитель, 120 грамм 3 қошиқ мешавад сметана 20% фарқ надорад. баъд 1 пиёла бинен пур ба пур шакара, 250 грамми ровна ба тарозу чен кардагим, 1 пиёла пур ба пур шудагия. баъд иҷода орда бо чашм мебинем. тақрибан 700 грамм мерава орд. бо бинен вақти шӯридан маълум мешавад на сахти бадай на сусти бад хамирмон. барои шумо я лайфхак мегӯм. барои реаксия додани разрыхлитель шумо метавонед разрыхлителя дар даруни сметана андозен. барое ки дар даруни сметана боша, ҳам мефаҳмем разрыхлители шумо нағз кор кардестай, объёмти ҳамо пухтупазмо нағзай, ҳам дар даруни сметана тезтар ҳамин зволара хушрӯ мерасонад, дам мекуна, хушрӯ мешавад. бинед реаксияш чӣ хел мешавад. ҳамин хел як кофта мемонен то дигароша дар 1 дақиқа реаксияш маълумай. ин ҳамин хел дахтаро меистен маълум мешавад. баъд метавонед шумо ҷои разрыхлитель дам ним қошиқча сода андозен. фарқ надорад, содарам истифода барин мешавад. бинен чӣ хел дам кардистай. маргарин дар ҳолати хона мондагӣ, дар ҳарорати гарме ки хона истодагӣ мулоимак шудагӣ. анам хел 120 грамм. шумо метавонед маргарина агар тарозу надошта бошен 200 грамма бихарен, ним зиёдтарша гирен истифода барен. худаш маълум меша ки 120 грамм ай. ним зиёдтар маргарино ки 200 грамма бе тарозу бошен. ба чашм мебинен ҳеҷ гап надора 1 грамм зиёд шавад. анами хел орда ҳамроҳ мекунем. тухма бо шакар лат мезанем аввал, баъд маргарини мулоимшудагиро ба миксер мезанем, баъд сметанара, охирон орда ҳамроҳ мекунем. анами хел ҳозир ба даст мешурум. баъд мегирем дар холодильник 20 дақиқа мемонем то дигар чизоша тайёр кардана дар холодильник меиста камтар сахттар мешавад. бинед анамиқа орд мондак, ай ҳами 1 литрай, ҳами мерни стакани ма 1 литрай. анами хел бинед на сахти бад на сусти бад шӯридам. мемонам холодильникда места ба ҳамун косаш. ба мо 1 дона сабзи дар кора ба ҳами турбтарошаки размери аз ҳама майдаш мегзаронем, барое ки ҳамин соки сабзира мода дар кора гирифта тонем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. апа ва хоҳаро ва модарони меҳрубон, ҳамаи шуморо ба ширкати Фаберлик ба кор даъват мекунам. ман як зани оиладор, соҳиби 3 фарзанд, бо тариқи телефон дар хона нишаста кор кардам ва аллакай директори компанияи Фаберлик ҳастам ва аз кори худ розиам, маошҳои худам мегирам. ҳамаи шуморо ба командаи худам ба кор даъват мекунам. фарқ надорад шумо дар Россияен ё ки дар Тоҷикистонен. фақат дар ин кор телефони ба интернет пайваст лозим аст ва хоҳиши пул кор кардан. компанияи Фаберлик 25 сол аст ки дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият мекунад. беҳтарин маҳсулотҳои бо нархи дастрас дорад. хоҳиши кор кардан дошта бошед, дар рақамҳои мо нависен. корро пурра мефаҳмонем. регистратсия шудан ва обученӣ додан аз тарафи директоро бепулай. хоҳишмандо фақат занҳо нависен. беҳтарин корай барои занҳои хонашин. бо аз тарафи компания тӯҳфаҳо ҳаст, тӯҳфаҳои хеле арзишманд аст ки дода мешавад ба коргаро, ба истифодабарандагон. марҳамат нависен, кора хубтару нағзтар мефаҳмонем.
пешомади соли нав духтаро барои шумо ширкати Фаберлик пешниҳодҳои нағз, шартҳои нағз барои шумо пешкаш кардагия. Бо скидкаҳои баланд, чизе ки шумо харидорӣ мекунед аз каталог, ҳамаи чизе ки мехоҳед барои шумо маъқула. На танҳо парфюмерия дорад, тамоми чиз дорад каталог. Тамошо мекунед, регистратсия мекунед. Аз ҳамин рӯз сар шудагия декчаҳои антипригарни барои шумо тӯҳфа. Бинед чӣ хел декчаҳои хушрӯа, ягон чӣ намечаспа, сифати оли хатия. ҳамин рӯз сар шудагия духтаро дер накунед, регистратсия шавед. Бо скидкаҳои баланда пешомади соли нав ин шартҳо барои шумо пешкаш кардагия. номеро дар рӯи экрана. ҳамин хоҳарҷони ман наставники дилпурия ҳамаи чиза барои шумо оди кардам мефаҳмона. группашон группаи нағзай, ҳама тифоқан барои шумо пешкаш мекунам. пушаймон намешавед. ҳатман нависед, номерашон дар рӯи экрана, кор кунед духтаро. давом метиҳем пухтупаза духтаро. намехел сабзира тиёрка кардем, сокшам бояд гирем. камтарак ами докақати амихел сокша ҷафида мегирем. кадоме ки соковыжималка дора, бо соковыжималка кунем, бо кортон осонтар мешава. ба рангои ами красителои тайёрам бикунем. ман хостум ба натурални шава. доштум агани ранги сурху зард, лекин хостум ки ба натурални чизо тайёр кунам. соко инами хеле духтаро ҳар душа тайёр кардам. соки лаблабу ва соки лаблабу ҷӯшондагӣ будам. якта майдача халаденикда буд, ҳамура вай тиёрка кардам, сокша гирифтам. ноҷӯшондашам мешава, фарқ надора. анами хел мегирем аз халаденик камта сахтак шуд тестамон. анами хел ба кафи даста меҷиқемша ду даста камтар болош баландак мешава. бо худаш дам мекуна. 2 сантиметр бояд амихел вай монемша, ҷудо монем барои растаяниша, барое ки начаспа якдигаришта, фигураи круглиш безеб нашава. пирожни персик амихел болош дамак мебиёя. бинед чӣ хеле осонай тунукуниш. дар ҳарорати 180 градус дар духовка дар мобайн мемонем. 10 дақиқада тайёр мешава. аввал духовкаро монем гарм шава, баъд 180 градус кунем, баъд дилиста мондан. камтар хунук шуд, гарми бад буд, қапида намеша гармай. я 5 дақиқа истод, гармиш рафт, лекин хунук нашудагиай ҳоли. анамихел даронша бояд мо тоза кунем духтаро. ба корча камтар сурохӣ мекунем, баъд ба ами қошуқ хушрӯ дароншам хали кругли хушрӯ тоза мекунем. ба мо якта варёнка барои кремаш лозимай. якта варёнка, 2 лист шуд. 2 лист пур ба пур аз ҳами пирожниё шуд. ин ранги печения, лекин пирожни персик меганша духтаро. рецептуш осонай, расхочам осонай духтаро. барое ки подписчикои ма чӣ сухан мекунанд, чӣ хоҳиш мекунам, ма ҳатман иҷро мекунам. бо камтар вақт боша духтаро, ма ҳатман барои шумо вақт тиен. ма иншоалло дигар пухтупазое ки шумо гуфтагем, ма ҳамаша нишон метиҳам. аз даруни ҳамин печениё гирифтагем, ҳами крошкоша, майдооша крошка кардем, қатъи варёнка ҳамроҳ кардем. анам хел шуд духтаро. дарунша бине, якташа бисёртар мекунем, якташа даруни ҳамин сурохиша пур мекунем, маҳкам. анам хел маҳкам мекунем. сер креми хуш рӯ истод. ҳамашам хел мекунем. инам хел осонай тайёр кунишам о қадар вақтам намерава. аз ягон ҳамин кори пухтупаз духтаро хеле нотарсида кунед. инами қашда нарасидаи варёнка, ҳамаш да расида, нами 3 донашда нарасид. 6 дона 3 дона ҳисоб мехӯрад. баъд соки сабзида ҳамаи ҷӯша тар мекунем. баъд як тарафша дар соки лаблабу анам хел тар кардем. боз шакар мекунем духтаро. инам хел тар карда буд аз шакар мегирем.
анам хеле якта тайёр мекунем. Лаблабуша соки лаблабура яктарафша мекунем. Духтаро бисёри бад намекунем. баъд меиста 1 соат 2 соат меиста, баъд истеъмол мекунем, баъд мехӯрем, мулоимак мешавад. питаца мекунам дарунашда ки варёнка кардем, мулоимаки беҳад болаззат мешавад. Ина духтаро тайёр кардам ҳамаша. Ба ороишаш аз пудина ҳай камтараки пудина мондам баргакоша барои ороиши пирожни персик монд. Анам хишмам тайёр кунен, беҳад болаззатай. дӯстони азиз, бо хостам манту тайёр кунам. Барои шумоам каме боша навор мекунам. Мантуе ки бихоҳем ки дар лист начаспа баъди пухтан ва амихе дона дона ҷудо бигирен. Барои мо дар золаш об, намак, орд тамом, дига ҳечи лозим нест. Хулоса барои мо хамир беҳад чизи даркорие. Хамира сахт мешӯрем. Анами як нозукии мантуа хамира сахт мешӯрем, мемонем рӯ мегира. Вақти рӯ гирифт маълумай. Мулоим намеша дигар. Тунук мекунем. Хамир мо сахтаки хушрӯ, мантушам анами хел ҷудо ҷудои хушрӯ мебиёяд. И барои подписчикои май ки ман ҳар як секрети чиза донам барои шумо дареғ намекунам. Ҳамаша мегӯм. дӯстони азиз, анами хел ман тунук кардам. анами хел тақсим мекунам шаб. зуволаша бинен, тухм ҳеҷ чиз надорад. Вобаста аз ордам ҳастай. Орди нағз боша бо хубтарай. ҳозир виши сортое ҳаст ки ҳамихе хамири манту мекунӣ, хушрӯ намебиёяд, орд сус шавакай. Аз ҳама ҳамин орди якум, ҳозир ман ҳамин орди якум бо истифода бурдистам. Орди виши сорт гирифтам, охирон борҳо бисёр ғам дод, суст мекуна ҳамихел зуволаи манту, самбусара. ин ҳамихел мантуи майда, майдаро ман нағз намебинам. мантуи майда хел хушрӯай, вақти одама бисёр мегирад. духтаро барои ҳамин ман калон калон кардистам, вақти бисёрам надорам. анами шакл ба ман маъқулай. на он қадар и калон мешавад. мантуи миёна. гӯшт, пиёз, мурч, зира, тухми гашнич камтар, намак дар ҳамин фаршай. гӯшти реза нестай духтаро, гӯшти ҳамин гова мехарем, ҳам пеш монда бо миасоробка қати гузаронда метиянд. ҳозиро ҳамин хел гирифтестанд. ин ҳам аз ҳамин золаи манту вобастагӣ дорад. мантуи болаззаташ ки сус намешава, сахтаки хушрӯ мемона, ҷудошавишам осонай. инҷода бо хонумарам кардистам. хонумаи кадугӣ каме гӯшт дорам ва пиёзу картошка. беҳад хонумаи болаззат мешавад. кадура нағз мебинам. хонумара бисёри баъд тоб надодам ки хамираш бисёр наёяд. духтаро як зуоларо ду тақсим кардам. ина бинед.
як зулаи калонай ду тақсимш кардам. И руған намешакам ҳамин хел мерезам фарши кадугира беҳад болаззат мешавад. 40 дақиқа дар алови баланд мепазонем. духтаро барои як хейтере ки ман хейтеруро аҳамият намедодам, мада бисёр вақт хейтеро наменавистанд. аввал бисёртар буд, ҳозиро як менависанд. Ман намехоҳам гапҳои хейтера дар рӯи экран бурорам. ҳамин хел удалит мекунам, заблокироватш мекунам. ма асабма ростига вайрон намекунам. барои хеле мада гӯё ки таъсирам намекунад гапшон, барое ки ягон влоги видеои ман наворое ки ман мекунам, и ҳама наворои даркорияй барои занҳояй, барои ҳамон ман парвои гапи вай надорам. Лекин ман и гапе ки ҳозир навистагие, ман и гапа хостам ки гап занам. И гап барои чияй? ҳаромхӯре навистай. Ман нафаҳмидам ки барои чӣ и гапа гуфтай. Ман барои реклама гуфта боша агар ё барои хӯрданӣ мебинам ки ягон чизи ҳарома накардиста маълумай. Агар барои реклама гуфтеста бошанд, реклама и як меҳнати май, ягон ҷои ҳаром надора. Ширкатое ки ман пешниҳод мекунам ҳамаш сертификати ҳалол дора. Ман аввал мебинам, тасдиқ мекунам, баъд дар каналам мебурорам. Баъд и кор чандин занҳора мисол зиндагишона дигаргун кардагия. Чандин занҳо аз ҳисоби ҳамин рекламаҳо кор даромадагиян, кор кардагиян, зиндагишона пеш бурдистиян. И як сабаб меша барои зиндагии шахсоне ки дар хона мехоҳанд ки ягон шавқ доранд кор кунанд, неким ҳаму возможност нестаишон. Неки ҳамин шансҳоро барои занҳо пешкаш кардиянд. ҳозир ҳама медона кардестиянд. барои ҳамин фаберлик боша ки барои реклама и гапа гуфта боша, ман барои анаму хейтер ҷавоб додистам ки сухани нағз гуфта наметонӣ ва умуман нанавис, дар кор нестай суханат. Ман да таъсир намекунам. Ман барои ҳамин и гапа гуфтистам ки и реклама боша ҳаромхӯр гуфт. ман да ҳамуда абид нашуд ки мо ягон кори ҳаром надорем духтаро. ҳамин реклама и ба фоидаи ҳамин канали моай. ин қадар мо пули бисёр намегирем ай реклама. гарчанде ки ҳам гирем, барои канал расход мекунем ки то ки як чизи бо лаззати чизи нағзи осон бо ман бупазам. ин ҳунари хма як кас да ёд додан и беҳад савобай дар ислом омадагие. мо бояд ҳунари хмуна нишон тием. як кас ёд мегира, раҳмат мега, дуо метиҳад нисбати мо. барои ҳамо и гапи гуфтагитон хоҳарен, бародарен, аввал фикр кунен гапа нависен ки нисбати як кас дига ҳаромхӯр, и ҳаромхӯр дига маънои коро дадора. Кори мо ягон грамм ҷои ҳаромхӯрӣ нестай. фикр ақидаотона нависен подписчикои ма ки ҳамин гап то чӣ андоза дора. барои ҳамин ман хостам ки рӯи экран бурорам ҳамин гапа. ман тӯли 3 сол шуд канал дорам, пеш мебарам. ман ягон подписчика гапша дар экранам буровардагӣ нестам, ягон хейтера. ман барои ҳамин гап хостам ки ҷавоб диҳам. дӯстони азиз, барои и гап соҳибша меёвад. ман хейтерам надорам духтаро, барое ки редка менависанд ягон гап. ман умуман ҳам хали одамора намехоҳам ҷавобшон тим ҳамихе заблокировать мекунам. намехе духтаро, и барои ҳамон одам буд. шумо ба дил нагирем, барои шумо ман ягон чӣ нагуфтам. дӯстони азизи ман камтар харид кардам. намехе хариди ма буд. гуфтам камтар дар охири навор монам, баъд суҳбат ма давом диҳам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад, мушкилои ҳамамонро осон кунад то наворҳои оянда.